духтарои азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Имрӯз ман аз Fix Price барои хона, барои ороиш беҳад дӯст медорам ҳамин хел гулҳоя. Ана ин барои поварёшкаву столовый прибору ана ин гуна ваза бошад, беҳад писандам омад. Барои эвкалипта мондан, ана ин гуна эвкалипти майдача мондан. Баъдан ана ин гуна гулҳоя харидорӣ кардам. баъд орхидея, духтаро орхидея беҳад дӯст медорам. Аз ана ҳамин орхидея харидорӣ кардам. Ва боз як намуд ина аз Fix Price не, аз сайти дигар харидорӣ кардам. Ана ин гуна баночка, духтаро, барои равған, барои тухма вақте ки выпечка мемолед, ана михел дар дохили ҳамин зарф меистад тухм, ҳам равған, беҳад чизи удобный, қулай аст. ҳозир нишон медиҳам чӣ гуна истифода мебарем. Ина чӣ гуна истифода мебарем. Ана ина ҳозир ман тоза кардам ва қоқ кардам. Дар дохили ин ҳозир равғана медозем, беҳад удобна мешавад. ана духтарои азиз, ана ин равғани зард, маская об кардагӣ, ана михел мемонем. мегиред, мемолед выпечка, баъд дар даруни ана ҳамин меистад. тухман бошад ҳамин гуна. ана духтарако, ана ҳамин хел тухм барои выпечка, ана ҳамин гуна беҳад чизи қулай аст. ина аз як сайт заказ кардам, танҳо дар шаҳри мо ҳаст. Як духтар мебиёрад, мефурӯшад. Аз кадом сайт намедонам рости гап. ана ҳамин хел мас ҳамин эвкалипт, ана ҳамин вазачка харидорӣ кардам аз Fix Price, беҳад писандам омад. Нежный, ҳамин хел як ощущенияи баҳор омадагиша барои одам маълум мекунад. ҳиссиёти ҳамин баҳор. духтарои азиз, имрӯз шаурма омода мекунем. барои ин ба мо филе лозим аст, филеи грудка. ина ҳозир ман мешӯям, мариноват мекунам ва дар духовка запекать мекунам, мепазам. ҳозир духтаро мариноват мекунам, приправакати, баъдан дар духовка мепазем. ана ҳамин гуна вкусный соль добавить мекунем, чеснок ва зелень кати, ва баъдан камтарак майонез, гранатовый соус камтарак, ва соевый соус. духтаро фарзандо суши заказ кардагӣ буд, ана ҳамин соус мондагӣ ҳамина илова мекунам ва майонез. тамом, майонези бисёр намекунем. духтаро пергамент аз Fix Price харидорӣ кардам. ана ҳамин гуна буридагӣ тайёр, беҳад пергаменти удобный будад. ҳамин гаметҳоро гиред, лозим бошад харидорӣ мекунед аз Fix Price. покажи пергамент какой силиконизированный. Нет, пачечку. ана духтаро, ана ҳамин гуна пергамент беҳад қулай будааст. всё. грудкаи мо тайёр шуд барои шаурма. инҷо бошад ингредиентҳо. капуста пекинская лозим аст барои мо, помидор ва зелень. бодаринги свежи набудааст, барои ҳамин харидорӣ накардам бодаринг. духтаро тухм мемолем барои румяный шуданаш. дигаро дар мактаб, дар хонаи модарам, хонаи бебиш рафтагӣ, барои ҳамин камтар тайёр кардам.
زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. аз ана ҳамин гуна бакало барои духтаром заказ кардам 8 мартба. Беҳад нархҳои дастрас кати духтаро аз Валберес. Барои Настя, Малика. Духтарои азиз, заказои ман аз Корея омад. Ҳозир ба в наличии турмацин ҳаст, витамин ҳаст ва кальций ҳаст реактивный. Барои касе лозим бошад нависед ба WhatsApp-и ман. Ана ин духтаро банаба. Поближе сделай, Настя, сюда. Ана ин духтаро банаба аст. Банаба барои чӣ ба мо лозим аст? Онҳое ки касалии қанд доранд, банаба қанди хуна норма мекунад, яъне ҳолати муқаррарива мебиёрад духтаро. Барои заказ ба WhatsApp нависед. Леченияи ана ҳамин гуна банаба. Ина духтарои азиз, ана ҳамин як стики дар як рӯз истеъмол мекунед. ана инҷа ҷое ки аз ана ҳамин ҷаш мекушоед ва истеъмол мекунед. дар дохили ин 30 дона духтаро, 30 дона курси як моҳа. личан табобаташ духтаро ана ҳамин банаба кати ва ҳам хемохем кати. рангҳои стандартӣ дорад, беҳад маҳсулоти беҳтарин аст. акнун духтаро, ана ин витамин цветная еда мегоянд барои онҳое ки кӯдакошон аппетит надоранд, мисол худашонам яъне иштиҳа надоранд. метавонед аз ҳамин заказ кунед. ана ҳамин витаминҳои рангу ранг аст, ҳам барои аппетит, ҳам барои иммунитет, ҳам барои хункамӣ, ҳама тарафа организми шумоя, иммунитети шумоя баланд мекунад. ана ин бошад духтаро кальций, реактивный кальций. Ин ҳам беҳад барои зонуҳо, барои пойҳо, барои дандонҳо, барои кӯдако беҳад фоида дорад. ана ин бошад духтаро турмацин. Турмацин ҳамагон медонед ки ин уже бестселлери фурӯшҳо шудагӣ дар ширкати Атомӣ. коричневиш куркума аст, яъне барои воспаления, бар зидди воспаления мубориза мебарад. Сафедаш бошад кальций аст духтарои азиз. Барои заказ ба WhatsApp-и ман нависед. тамошобинони азиз, рӯз бахайр. имрӯз барои ифтор оши палов омода мекунам. сабзии зарду сурхтакӣ. шумо чӣ тайёр карда истодаед тамошобинон, нависед духтарои азиз. менюи имрӯзаи шумо чист барои ифтор? ман ош тайёр мекунам ва дар инҷо барои борш гуна набор барои пухни аз Валберес харидорӣ кардам. 800 рублей нархаш, беҳад нархи дастрас. ман духтаро борша чӣ гуна тайёр мекунам? уставони ана ҳамин гуна калон кати тайёр мекунам. 5-6 соат мепазад ҳамин. баъдан агар обаш ҷӯшида кам шавад, об илова мекунам. ана ҳамин гуна борша тайёр мекунам ва ман борҳо нишон додагӣ ҳастам. маш, пожалуйста, не режь пока. инҷа маша сабзи майда карда истодааст. сабзие барои заморозка майда карда истодаем. барои ҳамин овози сабзи майда карданаш баромада истодааст. борша ман борҳо нишон додагӣ ҳастам духтаро, дар каналам ҳаст. борши ман сурх мешавад, беҳад сурх мешавад. дар охир ман лаблабу илова мекунам. хоҳ лаблабуи пухтагӣ бошад пешакӣ, хоҳ напухта бошад, борш сурх мешавад. качественный барои 800 рублей, беҳад нархи дастрас. ман фикр кардам ки 800 рублей ба ягон намуд ин хел
бесифат будагист, не беҳад сифаташ нааст, маъқул шуд. Ана ин гуна шипчик надоштам. Аввал шипчик заказ кардани будам, баъд дидам ки ҳамин набор арзон меғалтад, набор гирифтам. Барои шаурма тайёр кардан ҳамин чиз беҳад барои ман зарур аст. духтарои азиз, ана борши ман қариб омода шуд. Дар ана ҳамин этап лаблабои сурхро ҳам илова мекунам ва газро хомӯш мекунам. Тайёр мешавад. А там свет сделай. Духтаро, лаблабои ман замороженный, яхкардагӣ. دیده چه خیلی سرخک میبیاید.